лағви ин созишномаро талаб кардааст. бародари азиз, касе ки рекламаи мо маъқул нест, метавонем бигзаронемша. Барои тамоми линияҳову данётона фаҳмидан, салом тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед, баъдан комментарияҳоро мехонем. нафарҳое ки мехоҳем донистан аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебирояд, бинависонен, проверка запрет мекунам. дар Федератсияи Русия лағви низоми душаҳрвандӣ бо Тоҷикистонро талаб карда истоданд. дар Федератсияи Русия пешниҳод доранд, ки созишнома дар бораи низоми душаҳрвандӣ бо Тоҷикистон бекор карда шавад. муовини раиси Кумитаи сиёсати иқтисодии Думаи давлатӣ дар номае ба ҳукумати Русия лағви ин созишномаро талаб кардааст. чӣ хеле ки медонем, созишнома барои гирифтани душаҳрвандӣ яъне ки миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия ҳаст. ва як муовини раиси Кумитаи сиёсати Думаи давлатии Федератсияи Русия талаб кард, ки ин созишнома бекор карда шавад ва дигар душаҳрвандӣ дода нашавад. вале ин як пешниҳод аст. дар асл бигирем, ин қабул мешавад ё ин ки не, дар ин масъала ягон информатсия нест ва мумкин ки қабулам нашавад. гуфта мешавад, ки ин созишномаи душаҳрвандӣ миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар соли 1995 имзо шудагӣ буд, ки як сол баъд аз он тарафи парлумонҳои ду кишвар тасдиқ шид. яъне аз соли 1995 шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доранд, ки шаҳрвандии Русияро низ дастрас кунанд, яъне ки двойной гражданин мешаванд. моҳи майи имсол узви дигари парлумони Русия Сергей Миронов низ пешниҳод карда буд, ки банди марбут ба имконияти доштани душаҳрвандӣ аз қонуни асосии Русия бардошта шавад. яъне ки Сергей Миронов низ ин чиза дар 5-6 моҳ пешам пешниҳод карда буд, вале ин пешниҳод қабул нашид. аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия низ ҳамчунин пешниҳодҳо шудагӣ буданд. вале дар асл бигирем, ба фикри ман мақсад ин чизо қабул намешаванд ва ба мисли пештара ҳамон хел созишнома боқӣ мемонад. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ин баъд як информатсияи нав барои аз байн бурдани душаҳрвандӣ. саволотона мехонем, бо диққат гӯш кунем бародарони азиз. касе ки духтури дандон дар Москва дар кор бошад, бародари тоҷик мо стоматологи хуб аст. рақамош мебирояд, зангаш бизанем, бо нархи арзон дандонҳои шуморо метавонад ки табобат кунад. бародари тоҷик дар хизмати шумо аст. Қурбоналӣ нависонда. салому алайкум. сози хубӣ. суол. ман 2 декабр омадам. ҳозир метавонам бурам патенти нав кунам. илтимос ҷавоб диҳ. ҳозир метавонӣ бурай, имконият дорӣ, яъне муҳлат дорӣ. Қурбонов нависонда. ҳамин рекламатона накунед. илоҷ боша ака. бародари азиз, касе ки рекламаи мо маъқул нест, метавонем бигзаронемша. мо ягон рекламаи зараровар намекунем ба фикрам. якташ ҳамун ширкати доруҳое ва границаи мақсад ҳамин чизое ки ба мардум метавонад дар Россия дар муҳоҷиратӣ кӯмаки худша бирасонад. мумкин баъзе нафарода дар кор боша ҳамин чиз. Садамов нависонда. салом Соробонҷон. картаҳо мо маҳкам шуданд. меган МВД бира. ҳамин 4 низа медура ё просто маҳкам шу мекунанд. раҳмат братишка. вақте ки дар 4 списка бошен, аз ҷониби МВД Россия метавонанд кортҳо, шотҳои банкии шуморо маҳкам мекунанд. Қосимзода нависонда. ҳамин гапҳои ту каседа дар кор нест. бас кун. дар кор набоша, барои чӣ дар канали ман медурои видеои маро тамошо мекунӣ? як савол ба худат. Хоҷаев нависонда. ассалому алайкум. студентский билет гап зан, илтимос. дар бораи студентский билет чӣ гап занем? савол нависӣ, саволта пиратар бинавис. Аюбӣ нависонда. салому алайкум бародар. ман 2 моҳ зиёдтарак шид, ҳай Москва омадам. дар паспортам 2 печат задиям. якташ аннулировад кардагиям. чӣ хел бифаҳмем? яъне шумо дар бораи ин дар назар дошта бошед, ки оё ҳамин печат маънош шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ин ки нестанд. барои тамоми линияҳову данётона фаҳмидан, ҷои шуғли аҳолӣ бирен, шиноснома ва раводид гуфтанӣ ҳастаи дар уҷа. ҳамунҷода отпечат ки месупорен ва паспортона пешниҳод мекунен, тамоми даниву линияҳои шуморо проверка мекунанд ва мегӯянд, ки кай рафта метавонанд, чӣ проблема шидагӣ, аз чӣ сабаб ихелӣ печат задагианд. Валиҷон нависонда. салому алайкум ака. гости дуромадам. бо гости будром мешава, илтимос ҳамира бугӯ. аз Россия барои як муддати муайяне, ки мисол 1 моҳ ё 2 моҳ ки аз байн мегзарад, баъдан сафар кунӣ боз метавонӣ.
як нафари дигар нависондаи салом акай сорба даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад оли то призофи баҳорира насиб карда боша вақт аст яъне ки моҳи апрелда сар мешавад. Парвина Каримова нависондаи ассалому алайкум запрет выдворения кай кушода мешудааст. Выдворение вақте ки муҳлатш ба охир расад вақт кушода мешавад. Агар дар назар дошта бошем ки выдворениёро авф мекунанд ё ки не ҳозираш дари чиз аниқ нест. Юсуфҷон нависондаи ассалому алайкум ака ман запрет дорам ва дар реестр ғалтидагиам. Агар аз Россия берун шавам кушода мешавад реестр. Вақте дар реестр ғалтидагӣ бошед аз Россия бароен бо тариқи автоматӣ запрет наврез мешавад. як нафари дигар нависондаи ки ассалому алайкум худоҷон тинҷик бошад ватани азизамон худои нигаҳбони бародарони мо бошад мо миннатдорем аз шумо ака худованд доим мо дар ҳама ҷо тинҷ бошад ва худованд кунад ки доим мо сарбаланд бошем тансиҳат бошем ва ба умри дароз бошем ҳамеша бояд дуогӯи якдигар бошем. Баҳодур нависондаи ака дар Тоҷикистон амнистия кай мешавад дар ин бора ҳозир информатсия нест. Як нафари дигар нависондаи ака ман дар Москва бедокумент гаштам не проверка кардиян ягон бор не штраф дорам тинҷ омадам рафтам метавонам ягон проблема надошта бошӣ вақти аз Россия баромадан мисол ва ягон нарушение надошта бошӣ қарздор надошта бошӣ проблема намешавад. Умаршоев нависондаи ака одамое ки ҳаҷ рафта омаданд Россия омада метавонанд ё ки паспорт алиш карда биёянд. ҳаҷ рафтан ягон проблема нест мисол ягон дахолат ҳам надорад барои Россия рафтан. Умуман фарқ надорад ба ҳар куҷое ки мерем мисол бароҳтон рост бошен ягон проблема сарзават накунед дар ҳеҷ куҷо барои даромадан ба давлат шуморо ягон мушкилӣ ба сартон намебиёяд ва худованд кунад ки ҳеҷ гоҳ ба сари ягон таи мо мушкилӣ набиёяву худоҷон доим ҳамамона нигаҳбон бошад. Барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем бародарони азиз. Саволотон бошад дар комментария бинависонед. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.